Константин филм тақдим мекунад. мо аминем ки ин нишона ва ҷумларо шумо аллакай борҳо шунида ва ё пеш аз оғози филмҳои ҷолиби классикӣ дидаед. Зеро Константин филм як ширкати филмсозии олмонӣ, яке аз бузургтарин ширкатҳои тавлидкунандаи филмҳо ва тарғиботии олмонӣ мебошад, ки пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ таъсис ёфтааст. ширкати синамогароии Константин филм 1 апрели соли 1950 дар шаҳри Франкфурти Майни Олмон аз ҷониби истеҳсолкунандагони филмҳо Волфрид Бартел ва Прибен Флипсен таъсис дода шудааст. номи ширкат ба поси хотири падари Пребен Флипсен Константин номгузорӣ шудааст, ки ӯ ҳам замони продюсери филм буд. соли 1955 Флипсен ширкатро тарк кард. Бартел ширкатро то соли 1960 идора мекард. Пас аз рафтани Флипсен ба ӯ ҳамсараш Ингеборг дар корҳои ширкат кӯмак намуд. охири солҳои 50 дар соҳаи филмофарӣ пас аз ҷанг дар Олмон болоравии буҳрони бесобиқа ба амал омад. аммо Константин филм ба шаҳри Мюнхени бонуфузтар кӯчид ва сармоягузорӣ ба истеҳсоли филми маҳаллӣ афзоиш ёфт. аммо дар миёни солҳои 60 синамои Олмонро ба тамом буҳрон фаро гирифт, ки Константин филм аз ҷумлаи онҳост. аз соли 1959 то соли 1963 муовини директор ва менеҷери истеҳсолот Герхард Хуммел буд, ки дар болоравии шумораи мухлисони ширкат таъсири бузург дошт. дар соли 1963 ин ширкатро ҳамноми Волфрид Бартел доктор Манфред Бартел ба даст гирифт. пас аз як сол продюсер, сценариянавис ва коргардони олмонӣ Бренд Эйхенгер ширкатро харидорӣ намуд ва аз навсозии кӯлиро оғоз кард. дар натиҷа New Константин филм, ки Эйхенгер ба номи ширкат префикси навро илова карда буд, то соли 1983 на танҳо ба яке аз калонтарин ширкатҳои тарғиботии Олмон табдил ёфт, балки инчунин филиалҳои худро ба кор даровард. бо иштироки New Константин филм дар солҳои 80 қуллаҳои баланди ҳунари филмофарӣ фатҳ гардид. масалан филмҳои қиссаи биохири Волфганг Петерсон ва номи садбарги Жан-Жак Ануар. саволе ба миён меояд, ки боз чӣ чиз Константин филмро аз дигар филмсозон фарқ мекунад? албатта трейлер, масҳака ва филмҳои саёҳатӣ. дар феҳристи филмҳои беҳтарини истеҳсолнамудаи ширкат Бункер ва Пиджак, Пандорум ва Маззаи шаб, Се мушкатёр ва Парфюмер шомиланд. аз 10 филми сердаромади олмонӣ дар тӯли 20 сол 6 тоаш аз ҷониби Константин филм истеҳсол шудааст. аммо ин хати ниҳоӣ нест. нақшаҳои наздиктарини ширкат силсилаи филмҳои Нотал Инструмент, филми нави Тарзан, филми шӯҳратёри инъикосгари харобиовартарин офати табиии Помпей ва ғайраҳо мебошанд, ки ояндаи наздиктарин ширкат барои сабташон гурӯҳи эҷодӣ ташкил хоҳад кард. дар маҷмӯъ ширкат то ба ҳол соҳиби бештар аз 300 филми гуногун жанр ва даҳҳо ҷоизаҳои дигар мебошад, ки ҳамоно дар ҳоли зиёдшавӣ қарор доранд. айни замон қароргоҳи ширкат дар шаҳри Мюнхени Олмон ҷойгир буда, даромади солонааш бештар аз $200 миллион ташкил медиҳад.